آغاز میکنم با نام خدای بخشاینده مهربان. خدا با هزاران بار شکر با درگاه الهی که امروز ما دولت تینج و آباد و آسوده داریم. پیشوای معظم ملت داریم. اساسگزار شورای وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامزاده رحمان با چقدر مهنت ها با یاردم مردم جمهوری را تینج کردن. یک جمهوری جنگ زده بودیم. بعد از پاشوی اتحاد شوروی با ما میراث بسیاری نمانده است. армия шакл додан ин қита ободиҳо шуд дар мамлакате ки мо ки ҷанги раҷданӣ таҳмилӣ буд бо сулҳ анҷомид. барои ҳамин мо бояд шукрона кунем. хеле мебинем ки имрӯз мактаб, беморхона, роҳҳо, туннели анзоб, шаҳристон, чормағзак кушода шуд. чӣ қадар корхонаҳо кушода шуданд, нерӯгоҳҳо сохта шуда истоданд ва умедворем ки боз кушода мешаванд. ҳанӯз баҳори соли 2014 дар вақти бохӯрии бозиёён ба ҷаноби олии муҳтарам эмомзодаи раҳмон оиди сохтмони пули мингдона қумоқ шакл ки мебинем пешниҳод намуда будам. пешои муаззами миллат сухони моро гӯш карданд ва соли 2018 бунёди пул оғоз ёфт. аз аввал такуси ин тарафа рехтанд, баъд аввал тараф 2023 моҳи октябр мардум саркард гузашта истоданд. собиқ вазирои нақлиёт ганҷалзода, низом ҳоҷиевич, худоёрзода кӯмак намуданд. имрӯз вазири нақлиёт собиқ муовини сарвазири ҷумҳурии азим иброҳим дастгирӣ карда истоданд ва ин кӯпрук буд шуд. кӯпрукро корхонаи хусусии кӯпруксоз дар ҷумҳурӣ роҳи ваҳдат роҳбараш бо хӯйфо ба ӯҳда гирифтанд ки дар ҷумҳурӣ яке аз корхонаҳои кӯпруксози босифат мебошанд. имсол моҳи январ дар қабули муҳтарам азим иброҳим будам. оиди мунфаш намудани роҳ ба масофаи 7-5 километр пешниҳод намудам. аз худи шоҳроҳи айни панҷакин баромади қумоқ то деҳаи мингдон то таги морошах мегӯн. иншоалло бояд ҷомаи амал пӯшад. мо миннат дорем аз халқи мингдона ки кормандони кӯпрука бо хӯроки гарм таъмин намуданд холисан ва коргарон босифат ин пули мингдонаро сохтанд. пул 51 метр дарозӣ дорад ва аз бардорааш аз гуфти инҷинерҳо зиёда аз 60 тонна аст ва ин ду соҳилро ба ҳам пайваст. мо шукрона мекунем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ва пешои муаззами миллат ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ба раиси вилояти суғ, ба вазорати нақлиёт азим иброҳим ки дастгирӣ менамоянд. бояд ободиҳо давом кунад дар муттаҳидӣ ва сарҷамъӣ дар асоси пешои муаззами миллат. мо бояд боз пешравем. тоҷикистон ба пеш. рустам шеров ҳастам, мухбири мардуми СССР, патриоти панҷакин. ба диққатон раҳмат. худованд нигаҳбонтон бошад. саломату сарбаланд бошед.